дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москваст ки област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти борравон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марҳамат занг зада бортонро равон кунед. ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикои канали Саудо ТВ, мардуми ютуб, мардуми сарбаланди Тоҷикистон, мардуме ки дураи ватан, ҳама каса хубен. ирӯз 24 октябри соли 2024 шумо дар ютуб канали Саудо ТВ ҳастен. рости 12 хонаи фурӯшӣ баҳри шумо бо диққат тамошо кунед. барои реклама муроҷиат бикунед. заминаи, мошинаи, хонаҳай чизе бошад дар WhatsApp монроӣ кунед. навори пагоҳина реклама када фурӯшта мегзорем. ирӯза наворда ҳастай дарвозаҳои фурӯшӣ дар ноҳияи Восе, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, хона дар тарафҳои маҳаллаи Ховарон шаҳри Душанбе, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода Регари Пешина. хулас хонаҳо зур, арзон, беҳтарин хонаҳо баҳри шумо. то охир тамошо кунед. ҳамин ба хотири пешрафти канали ҳамин Саудо ТВ, ҳамин наворда бачаҳоку лайку рамоненда дар ҳамин канали ма подписатсия кунед. баъзе вақтҳо хонаҳои арзон роӣ мекунед. тамошо кунед. иншоалло ягонашам мегирем бачаи азиз. бародароҷони азиз, касоне ки дар Русия қарор дорен кору фаъолият мекунен, шумода билети донишҷӯӣ лозим бошад, дар WhatsApp бародар мо далер муроҷиат кунед. дар байни 10 рӯз шумода билети донишҷӯӣ тайёр мекунанд. ҳуҷҷатҳошон ба тамоми шаҳрҳои Русия кор метавонад. шумо як сурати 3/4 роӣ мекунед аз миён боло. акаи далер дар хизмати шумо ҳай. дар байни 10 рӯз шумода билети донишҷӯ тайёр мекунанд. ба дили пир дар WhatsAppшон аз номи канали мо муроҷиат кунед. бачаҳо зангаш бизанед. дарвозаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки дар ноҳияи Восе, нархошон аз 3000 сомон то 15-20 сомона ҳастанд. нархошон мақсад ҳар намуд дарвоза ҳастай. рақамҳои WhatsApp да метавонед занг мезанед, маслиҳат мекунед. дастафкашон ба тамоми шаҳрҳои Тоҷикистон ҳастай. хоб ноҳияи Восе, тарафҳои Кӯлоб, Московский, Ису Фархор дастафкашон 20 сум бародар азиз. фақат маслиҳат кунед, ноҳияи Восе рӯ ба рӯи СД қарор дорад. заправкаи Нурой назди гостиницаи Абдусалом. дарвозаҳо босифатанд, дараҷаҳои олӣ, замонавӣ, сифатҳои хубшон бо нархҳои арзон ва дастрас дастафка мекунанд. дӯстон азиз, метавонед занг бизанед. инчунин боз ҳалоҷингам тайёр мекунанд, караотоам тайёр мекунанд, падзакасам дастафка мақсад мекунанд. падзакас дарвозаҳоро тайёр мекунанд. шумода кадом намудаш лозим боша, ҳамон хел меген акамон шумода тайёру карда дастафкатон мекунад. нафарое ки аз Русия тамошо мекунанд наврора, мисол ҳамин дарвозаҳоро дидестен кадом ҳолат, кадом сасан чӣ хелиянд, кадомошон маъқултон мешава, акада занг бизанед. кадом марка дар кортонай, ҳамон хел шаб биган шумода тайёр мекунанд. хонаҳотонда рӯй мекунанд. худошон 20 сум мебаранда, худшон бо дар хонатон ҳаму дарвозатон установка мекунанд. баъд меоянд. ин хеле алоҷингоам тайёр карда метавонанд. баъдан боз караото тайёр мекунанд. хулас кадом намудош лозим боша, агар акада занг да рақамҳои 980 50 50 80 да занг занед. дарвозаҳошон аз дигар дарвозаҳо фарқият доранд. металлошон хубай дӯстон азиз ва дизайнерои фасон якчанд маркаҳоро доранд. худотон дӯстон далшибо ҳамроҳи ака нашоти ҳар як дарвоза чахчах кунед. ана ҳамин хели дарвозаҳоро тайёр мекунанд. худошон устогӣ мекунанд. тайёр карда либои маркара роӣ мекунанд. ина акада занг бизанед аз номи канали мо Саудо ТВ бо шумода ягон сум арзон мекунад. мақсад нархошон аз 3000 то 15-20000 сума дарвозаҳоро тайёр мекунанд. дӯстон азиз, дӯстон мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ имрӯзамон. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки мақсад қариб хона бигем хато намекунем. дар ноҳияи Фархор навбунаҳои торда қарор дорад. просто фундаментҳои хона рехтагӣ тайёр.
8 сотих замин масоҳат дорад. Нархаш 80000 сомоние бача. Нарха бинен 80000 сомонӣ обсвет дора. се та рақам, ду та ватсап, як та дастӣ кор мекунад. Занг занен. Мактаб, духтурхона дора мега. Стадион дора, ҷошҷои хубай 115-ҳай. ҳамсояҳо хубан, соседои хубай. хуб маълумоти пурра оиди ҳами замин, ҳами участка, рақамҳои ду та ватсап, як дастӣ занг занед бача азиз. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роӣ кардан ки дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур дар маҳаллаи Ховарон 9 километр 3 сотихаҳода қарор дорад. дӯстон бо диққат гӯш кунед. 3 сотих 4 хона 130 метри квадратӣ 450,000 сум нарх. рақамҳои дастӣ ватсап ҳадашда занг занед. об свет дора. даруни хонаҳо мега 14 ба 575. хоб монолит дорад, мақсад литсинса дорад, мактаб, масҷид дар наздикай, масъалаи ҳуҷҷат, сертификат дора, ҳамаи ҳуҷҷатҳоро мақсад дора. маслиҳат мекунем транспорт автобуси 37, маршруткаи 36 дар ҳавли 1 дулан шебен ва 500 дона семенблок мега ҳамроҳи ҳамин хона фурӯхта мешавад. хуб нафароне ки харидорен ҳамин акада занг дар рақамҳои дастӣ ватсап ҳардуш кор мекунад бача азиз. маслиҳат када бигиред. анаими ака мега ки ассалому алайкум дӯстони азиз, аз тарафҳои шаҳри Бухтар заминаи 6 сотих замина или хонаҳай бошад то 500,000 рубла дар даст мо наличи дорем мехарем. касоне ки дора ами акара занг зана бачо. касе ки тарафҳои шаҳри Бухтар мақсад 6 сотих замин ё ки ягон временка или хона боша акамон мехарад. дутта номерошон ятш ватсап ахириш 9353 ва +7 ахириш 545 дастӣ прямо аз Россия занг занед бача азиз. хулас бетараф набошен дӯстон, касоне ки дора акара занг занед мегира. лайкҳо рамонен, кадоми дар замин дар кора бачо дар комент нанависен. фақат дар ватсап наметонен навори пагоҳина эълонтон мекунем. заминот толка тариқи эълон ёфт мешавад бача азиз. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 2 этажа ноҳияи Варзоб деҳаи 4 боғда қарор дорад. ана ҳамин хона дарҳол савдо карда мешавад. 6 ҳуҷра 6 хона 2,5 сотих замин масоҳат дорад. 2 то калидор дорад дӯстон азиз. 390,000 сум нархи хона. рақамҳои дастӣ 0725 или ватсапшон 44 43 занг занед. назди мағозаи Наҷибуллода мебошад. аз роҳи калон то хонара 100 метр раҳ мақсад разница дора. об свет ва канализатсияи дастӣ хидмон сохта мега канализатсияра. дар наздикии хона мактаб, литсей, 2 та садик ва 3 то магазинҳо ҳастай. магазинҳои калон дора мега. хулас ҷои зур, ҷои беҳтарин. кадоми мехара ина маромат пажалса 2 этажа 390,000 сомонӣ. 390 ада ями хонара чико мекунен метонем бихарем бача азиз. 6 ҳуҷра 2 тош мега шкатур стяжка кадаги тайёракай. касе ки мегира бо камтар савдош мекунем. агар аз номи канали мо савдо тв дӯстон занг бизанед шумо. дӯстон мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 4 комната масоҳати 4 сотих. шаҳри Душанбе ноҳияи Рӯдакӣ Истиқлол 5 Истиқлол 1 2 3 4 не Истиқлол 5 қарор дорад. ана ҳамин хона бо нархи 380,000 сум савдо карда мешавад. хонаи замонавӣ фасон зур проекти беҳтарин қатъӣ. хона ба ҳама чизояш фурӯхта мешавад. аз фабрика ва светофори Ленинград 3,5 хоб 3500 метр раҳ разница дора. Истиқлол 5 ориентир пушти магазини Сирожа мега Сабринида қарор дорад. об ҳам дорад, качалка ҳам дорад, водопровод ҳам дора. хоб боз скважам дар ҳамин деҳа мега вуҷуд дорад дӯстон. касоне ки мегира ина маромат 380,000 сум нархи ҳамин хона. харидори конкрет занг занен. масъалаи лайкҳо қатъӣ боши, агар ами чанд метонен лайк бизанен, подписатся кунен, поделиться кунен бачо. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 2 ҳуҷрага масоҳати 6 сотиха шаҳри Ваҳдат деҳаи Фириштида қарор дорад.
нархи хона муайян шуд 98000 сомонӣ. ватсапшон 03 13 метавонед занг бизанед. хонаи фурӯшӣ дар деҳаи фириштӣ иборат аст. 2 дар хона, ҳаммом, 6 сотих масоҳат, забор, дарвоза, ҳастаи мақсад, обаш чашма ҳамавақта. бача нигоҳ кунед, мега ки обу чашмаи ҳамавақта 98000 сом. иҷа просто ҷои зур, мақсад тез обод мешава. ҳуҷҷатҳо 100%. хулас барои зиндагӣ кардан варианти чотка дора. хонаи барак, 6 сотих, 2 комнатага. бачакҳое ки аз ваҳдат хоҳиш карден бо ин мақсад ҳамин 98000 сом. хулас барои зиндагӣ созай. чем 150, чем 250, 350. ҳамин 98 бигирен, бисёр боша як 50-60 сар аз худ мекунен, мешава хонача просто хонаи зур, хонаи замонавӣ. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ қабул кардем ки дукомнатни квартира дар 9 ошёна 50 квадрат метр дар 4 микрорайони шаҳри Турсунзодаи Регари Пешинада қарор дорад. хоб нархаш 1 сум кам 200,000 сомонӣ. дӯстон азиз, рақамҳои дастӣ 2908 ҳозир метавонен занг занен. квартира мега тайёра, мақсад мегирен, ремонт мекунен, зиндагиро сар мекунен. хоб ҷои зур, беҳтарин ҷо. хулас касе ки мегира падбадид намешава. беҳтарин ҷо. хулас масъалаи алиши вариантҳоро ҳеҷ нагуфтан. худотон як пешниҳод кунен, можад маъқул боша, алиша мекунанд. ҳамин ки дукомнатага 9 этажда хонаи коробка ҳак. маълумоти пара занг занен. бибинед дар центри ҳами ҷои зур дар хулас қарор дорад. ҳама мардум, ҳама зиндагӣ дорад. иса ҷои обод метавонед худотон бо маслиҳат кунед. ҳамин дом дар қарор дорад. хулас чахчахка хоначара бигирен ша. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ аст ки дукомнатни квартира дар 3 этаж, 38 квадрат метр, 2 та хоначаи майда. мақсад дукомната бояд ами 50-60 квадрат боша, баъд дукомната мешава. ака майда ака ба ҳамин хотир 2 та кардан шавам. хоб тарафҳои Конибодом Лелинда қарор дорад. 170,000 сум нархи хона муайян шуд. рақамҳои дастӣ 3743 занг занен. арзон умуман намешава. хона дар рӯбарӯи мега хоб причина пажарда кӯчаи Лелин болои ошхонаи Акобирда қарор дорад. ба тамоми шароитҳои хуби замонавӣ. хона дар 3 этаж. хоб об ҳастай, свет ҳастай. маълумоти пура занг занен. 170,000 сомонӣ бача. дукомната ба нархи 170. ихели нархҳо редка мешава. ба ҳамин хотир мегӯям ку фақат шумо подписатсия кунен, зангуларо виса кунен, ҳолатҳое меша хонаи арзон рӯӣ мекунам, успеҳ мекунем мегирен. ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ аст ки дукомнатни квартира 11 этаж, 70 квадрат метр. пешинаш дукомната 38 буд. анаи хонаҳо калон. 34 микрорайони шаҳри Хуҷанда қарор дорад. просто дом аслан 10 этажай, 11 этажам хона кардан бояд савдошуна. инам боло шакарочи бачаҳо азиз. 137,000 сомонӣ меганша. 137,000 метавонен бихарен, зиндагӣ кунен. пожалуйста, вариантҳо маъқул боша бигирен ша. ватсапшон 3363 занг занен. сроч не ки савдо мешавад. касе ки успеҳ кард ош шава без ремонт коробка хона дӯстон. метавонен худотон бо маслиҳат карда бигирен ша. лайкҳоро монен, подписатсия кунен, подписатсия. анаи сурата мақсад қабул кардем. иҷа гуфтагие ки коробка не ки хеле сурат бу ята қабул кардем. хулас худотон бо маслиҳат кунен, бо суратҳои нав шароӣ куна бигирен ша. мегзарем ба нӯҳумин хонаи фурӯшие ки интизораш буден. бисёри бачаҳо мегӯянд ки ака ягон хонаи 3 миллионаҳай, 2 миллионаҳай мона бача мехарем. бисёри бачаҳо мегӯянд ки хонаи 150-60,000. хулас ҳама намуда хонаҳоро талаб мекунанд. ба ҳамин хотир 2,675,000 сомонӣ хона бо тамоми санъаташ, 10 комната, 9 сотих масоҳат, пеши пединститут, ресторани акаи бураки турк монайку. ана ҳамуҷа қарор дорад шаҳр Душанбе. 2,675,000 сомонӣ дар ҳол мега бояд савдо карда шава. хона бо тамоми санъат, бо тамоми шароитҳои хуби замонавӣ. 9 сотих мегирен, 3 та 4 та участка мекуненда ҳама каса якҷоя зиндагиро сар мекунен. дӯстони азиз,
خلاص همین یافتیم، همین قراری کردن، همین قبول کردیم، دیگه نبود که رکلامش کنیم. بچه‌ها عزیز، نشاط اعلانای زمین در کره، کوارتیر در کره در همین واتساپ ما نویسونین که اکمد از زمین در کره از کجای لازم باشه، پگاه نوارد اعلانتون میکنیم، آدمای دوشگی زنگتون میزنه. شما در خانه باشه، زمین، ماشین، کوارتیر چیزی باشه، اگر برای فروش رکلام کردن در همین واتساپ هم با میتونین مراجعه کنین، نواری پگاهینه رکلام کرده فروشته میگذاریم. پیش برآمدن از برنامه امروزه ما لایک رامونین، در کانال ما подписаться کنین، در کامنت نویسین تا تماشا کردین یا نکردین. زنده